ҳузури раиси ҷумҳури чин дар паради низомӣ бахшида ба 70-солагии пирӯзӣ бар Олмони фашистӣ дар Маскавро таҳлилгарон аломати наздиктар шудани ду кишвари ҳамсоя ва рақиб хонданд. дар ин раҳпаймоӣ ки рӯзи 9 май бо ширкати ҳазорон сарбозу афсари Русия ва ҳамчунин кишварҳои шӯравии собиқ аз ҷумла Тоҷикистон сурат гирифт, Владимир Путин раиси ҷумҳури Русия ва Ҷинпин раиси ҷумҳури Чин дар канори ҳам буданд. бо назардошти ин баъзе аз таҳлилгарон гуфтанд ки дигар ҷаҳон чанд қутбӣ мешавад ва амрико дигар қудрати қавитарини сайёра нест. суҳбати барномаи имрӯза дар ҳамин бора аст ва бо Мирҳат Шарифҷон, шореҳи маркази хабарии Радиои Озодӣ. Мирҳат салом. Хабаргузории расмии Чин Синхуа мегӯяд дар канори Владимир Путин нишастани Ҷинпин раиси ҷумҳури Чин ва ҳам Бан Ки Мун рабири кулли созмони милал баёнгари робитаҳои наздики Чин ва Русия аст ва ҳам аломати он аст ки Русия созмони милалро як ниҳоди асосӣ барои ҳалли мушкилоти байналмилалӣ мешуморад. Шумо бо ин ақида розӣ ҳастед? ба назари ман ҳузури Ҷинпин ва Бан Ки Мун дар Маскав танҳо баёнгари он аст ки Путин мехоҳад аз ин роҳ машрӯъияти ҳукуматаш дар Русия ва пештар аз ҳама қонунмандии сиёсати пешгирифтааш нисбат ба ғарбро нишон бидиҳад. ҳузури Бан Ки Мун ба андешаи ман пеш аз ҳама нишон додани он ба мардуми Русия аст ки ҳар коре ки Владимир Путин мекунад дуруст аст ва дар канори ӯ Бан Ки Мун дабири кулли созмони милали муттаҳид қарор дорад, ӯро дастгирӣ мекунад. Ҷинпин раиси ҷумҳури Чин ҳам бо хостаи Владимир Путин дар назди ӯ нишаста буд. ба назари ман Путин мехоҳад аз ин роҳ нишон бидиҳад ки мо дар баробари ғарб дар шарқ ҳам муттаҳидони худро дорем. яъне намояндаи як кишвари бузург ҳамроҳи мо аст ва мо як ғалабаи бузургро ҳамроҳ таҷлил мекунем. бояд як чизро зикр кунам ки Русияву Чин ҳоло ҳамвазн нестанд. Чин дар баробари ҷомеаи байнулмилалӣ назар ба Русия бозтар аст. дар Чин ҳама чиз истеҳсол мешавад. сар аз либос то ба абзори электронӣ ба мисли айфон. дар Русия ин чизро намебинед. дигар ин ки таърих нишон додааст ки ҳампаймонии Русияву Чин то ҳадде мерасад ва сипас тамом мешавад, чунки бархурди манфиатҳо дар байни ин ду тараф зиёд аст, сар аз Осиёи марказӣ то ба Сибир ва шарқи дур. ва дар масъалаи паради ҳарбӣ дар Маскав матбуоти ғарбӣ навиштааст Русия хост бо истифода аз фурсат дигар бора қудрати низомии худро нишон бидиҳад, аз ҷумла бо намоиш додани аслиҳа ва муҳимоти ҷангии наваш. назари шумо дар ин бора чӣ аст? албатта ҳамеша ин гуна буд. бояд гуфт ки то соли 1965 рӯзи ғалабаро дар Иттиҳоди Шӯравӣ ҳамчун ҷашн таҷлил намекарданд. ҷашни сартосарии ғалаба бар Олмони фашистиро дар аҳди Никита Хрушёв раҳбари пешини ин иттиҳод шурӯъ карданд ва дар замоне ки мухолифати шӯравӣ бо ғарб авҷ мегирифт. ҳарчанд бояд гуфт ки то ҳадде дар муносиботи ду тараф гармӣ ҳам мушоҳида мешуд. Хрушёв ба Амрико рафт, таҷрибаи онҳоро омӯхт, дар тамоми Иттиҳоди Шӯравӣ ҷувори Макка кишт кард, дастур дод ки телевизионҳои ранга сохта шаванд. ҳама ин фаҳмо аст, вале маҳз дар аҳди Хрушёв таҷлили ҷашни ғалабаро шурӯъ карданд ва маҳз барои он ки ба ғарб нишон бидиҳанд Иттиҳоди Шӯравӣ қудратманд аст. барои ҳамин тамоми раҳпаймоиҳои низомӣ дар Иттиҳоди Шӯравии собиқ ва қаламравҳои собиқи Шӯравӣ ва бахусус дар Русия як нав нишон додани қудрати низомӣ ва аслиҳае аст ки Русия дар ихтиёр дорад. ташаккур. Мирҳат Шарифҷон, шореҳи маркази хабарии Радиои Озодӣ сӯҳбат мекард.